Салом алейкум ба ҳама дӯсту бародарон, хуш омадед ба канали Аъзам блог. Ба ман ҳастам бо шумо шӯҳавақта Аъзам Тавоев. Видеоро ки буда дӯстон то 5 ҷиное ки ба одамон ҳамла мекунанд. Ва пеш аз видеоро сар кардан ҳатман дар канал подписатсия карда зангбачаро пахш мекунем. Ва он бошад видеоро ки имзаро сар мекунем. Рафтем. аз камераҳо маълум аст ки як чизи хеле ҳам аҷоиб дар калидор ба ин шахс ҳамла мекунад. ӯ аввал ин шахсро мезанад, аз пой меафтонад ва баъд аз пояш дошта мехоҳад ки бо худаш барад ва хурсандона ин шахс аз дасти ин ҷонвар раҳо меёбад ва мегурезад. одамони интернет мегӯянд ки ҳамаи ин монтаж аст, аммо одаме ки худаш ин видеоро ба ютуб сиридааст мегӯяд ки ин монтаж нест ва ҳамаи ин ҳақиқат дорад. дар Малайзия дар зали маҷлис баъд аз маҷлис ба ин зан як чизи хелоам аҷоиб ҳамла мекунад. ин шахс худаш танҳо дар устол шиштагӣ ва телефон бозӣ мекунад, аммо баъд аз якчанд лаҳза аз қафояш садои хелоам аҷоибро мешунавад ва боз баъд аз ин устале ки дар пеши ӯ мондагӣ буд меҷунбад ва ин зан аз тарсаш ба пушт мезанад ва мехоҳад ки аз ин ҷо гурезад. ва вақте ки ӯ ба назди дар меравад ва ба дар наздик мешавад, тамоми сталу стулҳо ба танаи дар мезананд ва роҳи гурез дигар намонда буд ва ин зан аз тарсаш намедавонист чӣ кор кунад. ва ин чизи хелоам аҷоиб боз ба ин зан мезанаду ҳуши ин зан меравад. ва чӣ хеле ки аз камера маълум аст, вақте ки ҳуши ин зан рафтагӣ буд, бинед ки ин чизи хелоам аҷоиб столҳоро чӣ гуна аз ҷояш ба он ҷо монда истодааст. бисёр аз одамон мегӯянд ки ин ҷин аст. ба гуфти шумо чӣ дӯстон? фикрҳои худро ҳатман олидин дар комментария нависед. дар ин видео бошад як шахси хелоам ҷавон дар комнатаи худ мехоҳад ки ба китобхонӣ машғул шавад ва ин шахс ба назди китобдонаш мераваду аз он ҷо як китоб мегирад ва мехоҳад ки бихонад. ва вақте ки ин шахс аз назди шикафи худ мегузарад, дар ин шикаф оҳиста ҳуй мешавад ва аз даруни ӯ як чизи хелоам аҷоиб мебарояду ин шахсро мезанад. ва вақте ки ин шахс меғалад, аз пои ӯ дошта ӯро ба як тарафи хона кашида мебарад. дар ин видео бошад маълум аст ки ба ин зан як чизи хелоам аҷоиб ҳамла мекунад. ин зан дар роҳ худ ба худ меафтад. бисёре аз одамон мегӯянд ки ин зан худаш касалӣ аст, аммо баъзеашон мегӯянд ки ин ҷин аст. боз баъзеашон мегӯянд ки ин на ҷин аст, на ин зан касал аст, ин дигар чиз аст. хулоса дӯстон, ягон кас ба хулосаи аниқ наомад ки ин чӣ аст. ба гуфти шумо ин чӣ аст? фикрҳои худро ҳатман дар комментария нависед. ин видео бошад тамоми ютубро ба ларза медарорад. дар ин видео як духтар худаш танҳоӣ бозӣ карда истодааст, аммо бинед ки лухтакҳои ӯро ҳеҷ кас наҷунбонда истодааст ва ин лухтакҳо худашон танҳоӣ бозӣ карда истодаанд. аммо аз камераи дуввум хона бошад маълум аст ки ашёҳои хело ҳам вазнин худашон ҳаракат карда истодаанд бе ягон одам ва гӯё ки ин хонаро ҷинҳо дар таги дасти худашон гирифта бошанд ва чӣ хел ки худашон мехостанд ин хонаро ҳамон хел мекарданд. аммо ин видео дар куҷо ба навор гирифта шудааст
یا اینکه این خانه در کجا است تا حالا معلوم نیست. و با همین ویدیورولiki امروزی من به انجام رسید دوستان. باور دارم ویدیورولик به شما پسند اومد. به کانال حتما پادپیس اگر از زنگوله رو پخش نمایید تا که از برآمد ویدیوی آینده ما با خبر باشید، چون که در آینده شما را ویدیوهای بهترین انتظار است. خیر دوستان، تا ویدیوی آینده در پناه الله باشید.